беру бромадем я магазин бурем ягум чи биёмшуна бихарам ягум либоса аҳмадҷондаи малҷон қати қаҳавои хушрӯ кардае ки аллакай бегаҳ шидагае бромадем хона аҳмадҷон биё рафтем буро имрӯз магазин рафтем ага насиб боша дени раждани аҳмадҷона чӣ гирифтам хеле шам гирифтам ага насиб боша аҳмадҷони 5 сола меша скотч гирифтам талерка чӯл гирифтам арнавази стакан чӯл гирифтам алта дора 6 та доштай бом хеле шам гирифтам свечи хеле кулоҳ барои сарш гирифтам чӣ гирифтам хеле салфетка гирифтам фа гирифтам шаҳре гирифтам 10 та дора ишқи 15 та яч 10 та дора яч 5 та нараса бо мегирам та боло мечаспонем хеле хтара насиб боша пага дени раждани аҳмадҷона қайд мекунем дина духтаро рафтам чӣ гирифтам аҳмадҷонда барои ҳам рӯз дени ражданиш меша ҳам рӯзи ид меша бесим малҷон бесим ҳафи нам хеле майкашон гирифтам инами хидихтаро майкаву брукай барои хонара гирифтам шона аҳмадҷонда хеле шорти гирифтам джинс чанд сом да 599 сом 600 сом ба яктаи дигарам хеле чӣ гирифтам шуна комбинзон бошаи 899 сом да аҳмадҷонда гирифтам хеле джинс ма джинс ана зебинам фақат джинс бисёртар вибр мекунам намехе ё отдельно будана некем ма светошуна якчи кардам вибр кардам качествоаш бисёр нағзаи намехе духтаро ҳаммада салом инаи рӯзи 4 ид мода ид ҳам дени раждани аҳмадҷони ма инавоз ма ширбиринчон кардам ширбиринчон кардам бардоштам ширбириншона мехӯрам ширбиринч мехӯрам намехоҳам аз ширбиринч ма мешинам бихӯрам ширбиринчона ина варенияи ма кадагира да банка гирифтам мехе 2 банка шид духтаро хушрӯй омад ки азираш да ҳаминҷа мондагим шуд да холодильник ба мемонам